ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. иншоалло ҳаматон хубе, тенҷе, саломатитон хубай. бародарои азиз, дар навори имрӯза нархҳои беҳтарин чизҳоанд. мотоблок, мошин, тракторҳои беҳтаринанд. баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо бародарои азиз як дона лайка биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед ва дар шумо чизе ки маъқулай дар комментария бинависед. иншоалло мо кӯшиш менем баҳри шумо пешкаш кунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсапи ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. бо хости аллоҳ бо нархи арзон иншоалло пешкаши харидоро мекунам. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. бародаро 2107 фурӯшӣ, моторш 1.6, бензини хол, як газа, дидаги нест вообще, ҳуҷҷат надорад, фақат газ метӣ. ҳуҷҷатш мекуниву бародаро, газ метӣ. нархаш 80 000 сомониш мега, бо гуфтаги савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар. касоне ки харидор бошед ё нашуд 2107 фаҳмидан мехоҳед, бародарои азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. бародаро занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи мошин дастрас кунед. марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. бародаро беҳад мошини хубай мегӯяд. марҳамат, занг занед. бародарои азиз, ин болоак барои 2107, 2108, барои 2104, барои инами чизоай 400 сомонаш мега, қарор дорад дар шаҳри Бохтар. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳош қатъи занг занед. бародаро мотоблоки фурӯшӣ 190 ду моҳ кор кардагия ҳамагӣ мега. аҷош завадид мешавад. моторш ҳамаш 100%, нархаш 12 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қорғантепа. касоне ки харидор бошед ё нашуд, мотоблок фаҳмидан мехоҳед, мотоблок беҳад хубай. марҳамат, бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи ин экрани шумоай. 0717 занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи мотоблок дастрас кунед. ина мотоблока бародаро хутон бинед, состояниш мега ҳамаш 100%. марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо, занг занед. бародарои азиз, компютерои фурӯшӣ қатъи усталаш, қатъи наву шкафош, ҳама чиз қатъи фурӯхта мешавад. 17 000 сомонӣ бо тамоми ҳамин чизое ки дидаисе бародаро. ҳамаш компютерҳо нави пачкаанд, ягон камбудӣ надоранд. ин бародар соҳибшо Россия рафтагиай ҳамин чизо дар тоҷикистонанд, мегӯям мефурӯшумшо. қарор дорад дар ноҳияи Ховалинг қарор дорад. номрои ватсапш имош ина дар ҳамин рӯи экрана. касоне ки харидори конкретни бошед, бо 17 000 сомонирам камакак ай номи канали мо гап занед, савдо мешавад, арзонтар мекунад. марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо бародаро, занг занед. марҳамат. трактори фурӯшӣ МТЗ 81, қувваш ранги қувваи МТЗ 95 бародаро, бо тилишкаш плюкш фурӯхта мешавад. 105 000 сомониш мега, бо гуфтаги савдо карда мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, ҷамоати Фаробод. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ина трактора бародаро хутон бинед. ҳам чизе соҳиби трактор гуфтаги мо ҳамун чиза гап задагем. ҳамаш 100%, нархша 105 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад бо тамоми чизҳояш. марҳамат, касоне харидор бошед, рақамош дар рӯи экрани шумо, занг занед. трактор МТЗ 1221/1 д бародаро бахшиш, соли баромадаш 2008 сола. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ай Россия нав овардагиай, ҳозираш дар қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 230 000 сомонӣ мега, бародаро бо гуфтаги савдо карда мешавад. ай 230 000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед ё нашуд МТЗ 82 1221/д фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо, занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худи трактор дастрас кунед. марҳамат. трактор МТЗ 80, соли баромадаш 1997 сола. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. трактор ба ҳамин чизош фурӯхта мешавад. бародаро ҳам як суратча дорем. ҳамаш мега трактор созай, мақсад кор мекунад. ака пачка нест, намегем бародарои азиз пачка ая, хай созай, охем кор мекунад. нархша 120 000 сомонӣ мега, бо гуфтаги савдо карда мешавад. марҳамат, занг занед. трактор МТЗ 81 бародаро қарор дорад дар ноҳияи Фархор. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама чизаш ин хутон бинед бародаро. трактор хубай, нави созай. нархша 80 000 сомонӣ мега, бо гуфтаги савдо карда мешавад. ай 80 000 сомонӣ. трактор беҳад хубай. ин бачаак ҳайт мекуна, замин ҷифт мекуна. ин бачаак дидаисе бародаро, ин бача замин ҷифт мекуна, мегарда. ҳозираш Россия ба фикр мерава, калон шудаст, Россия мерава мефурӯшаш. касоне ки харидор бошед, марҳамат,
рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Трактор Т28. Трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Карчовкашани фурӯхта мешавад қатиш. Трактор дар ҳолати беҳтарина қарор дорад, дар ноҳияи кони бодом. Нархшам арзони созай бародаро 40,000 сомониш мега. Бо гуфтагӣ савдо карда мешавад ай 40,000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳамин Т28 фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. ина трактора ҳолша хитон бинед, мега созай. марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародарои азиз, трактор Т25 фурӯшӣ. Т25 4 баллони пачка дорад. трактор дар ҳолати беҳтарина мега, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш. Трактор арзони хуб мега, навай 45,000 сомониш мега. бо гуфтагӣ савдо карда мешавад. фақат ба номрои WhatsApp имо қатӣ занг занед бародаро, хитон қатиш маслиҳат кинед. марҳамат бародарои азиз, WhatsApp имош дар рӯи экрани шумо занг занед. Трактор Т40. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. бо савдо мешавад, харидори аниқ бошад, занг занад мега. занг занед. нархаш беҳад арзонай бародаро, 30,000 сомониш мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад ай 30,000 сомонӣ. хай трактора ина хитон бинед, ҷифт мекуна замин, ҳамаш 100% ай 30,000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. трактори фурӯшӣ МТЗ80. қатиш тилишкашам фурӯхта мешавад гуфтагия. трактор ҳамаш ҷояш 100% мега кор мекунад. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи кони бодом. ина бародаро трактораро тилишкаша хитон бинед. состоянии ҳардаш мега созай, камбудӣ нест, мегирӣ фақат пая мекашӣ мегардӣ. нархаш 6666 сомониш мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касоне харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. трактор МТЗ81. соли баромадаш 2001 соле бародаро. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. трактор қатиш бародаро плуг чизил дорад. плуг чизилшам фурӯхта мешавад, ҳуҷҷатош садан, тайёр ай трактор, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. баллонош наван. нархаш 155,000 сомониш мега. бо гуфтагии савдо карда мешавад. касоне харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. марҳамат, занг занед.